дар Тоҷикистон сатҳи бекорӣ афзоиш меёбад. Русия модари ду фарзанд аз Ӯзбекистон ба 8 соли зиндон маҳкум шуд. Туркманистон харидани китобҳои президент ҳатмист. Тоҷикистон имом-хатибонро ба ҷамъоварии ҳосили тирамоҳӣ фиристоданд. дар бозори мардикори шаҳри Душанбе мардон даста ба сӯи ҳар як мошини наздикшаванда медаванд. онҳо розӣ ҳастанд кореро бар ивази пули ноарзандае ки корфармоён пешниҳод мекунанд иҷро бикунанд. мардикори ҷавон Хуршед Сангов аз он нороҳат аст ки аз сабаби омадани одамони нав корфармоён нисбат ба пештара хеле камтар музд медиҳанд. баъзан то пайдо шудани кор бояд 3 ё 4 рӯз мунтазир шавед. пас аз он ки муҳоҷирони зиёде бо сабаби пандемия ба ватан баргаштанд, шумораи мардикорон рӯз аз рӯз афзоиш меёбад. пештар дар як рӯз 170-200 сомонӣ ба даст овардан мумкин буд. ҳоло бошад на бештар аз 20-30 сомонӣ. дар ин ҷо ҷавонони зиёде ҳастанд ки аз субҳ то шом интизори коранд, аммо бо дасти холӣ ба хона бармегарданд, мегӯяд Хуршед. сокини дигари ноҳияи Рӯдакӣ бо номи Қосим тасдиқ мекунад, ки мардикорон ба ҳама гуна музди меҳнати худ розӣ ҳастанд. барои андова кардани як мураббаъметри девор қаблан 10 сомонӣ пардохт мешуд, аммо ҳоло баъзе коргарон розӣ ҳастанд ки ин корро ба маблағи 6-7 ва ҳатто 5 сомонӣ анҷом бидиҳанд. андӯҳгин мешавад Қосим. бисёр ярмаркаи кори ҷойҳои холӣ гузаронида мешавад, лекин аз сабаби он ки маоши он ба мардум қонеъкунанда нест, ин ҳама вакансия ки дар бозори меҳнат пешниҳод карда мешавад ниҳоят гӯем талаботи кам дорад. қаблан таҳқиқоти созмонҳои байналмилалии молиявӣ нишон дода буданд, ки ҳар як оилаи чорум дар Тоҷикистон аз ҳисоби интиқоли маблағҳои наздикони худ аз муҳоҷирати меҳнатӣ зиндагӣ ба сар мебаранд. нест як кор мешавад ҷанҷол даъво мешавад. дар Владивосток зодаи Ӯзбекистон Моҳигул Примова бо иттиҳоми кӯмак ба терроризм ба 8 соли зиндон маҳкум шуд. ҳукми ин занро додгоҳи Владивосток баровардааст, ки ин зан тақрибан 9 сол дар он ҷо зиндагӣ карда будааст, менависад рӯзномаи «Известия». тибқи тафтишот Моҳигул дар соли 2012 гӯё 90 000 рубл ба террористон интиқол кардааст. ду кӯдаки ноболиғи Моҳигул дар озодӣ бепарастор монданд. қаблан ҳимоятгар Марат Ашимов мусулмононро аз интиқоли маблағ ба шахсони алоҳида бо мақсади хайрия ҳушдор дод, зеро онҳо хавфи ба маблағгузории терроризм муттаҳам шудан қарор мегиранд. вақтҳои охир дар Русия тибқи сценарияи монанд парвандаҳо оғоз карда мешаванд. ба гуфтаи фаъолони ҳуқуқи башар, ин таҷриба барои хадамоти махсуси Русия дар нишон додани ҳисобот ва тақлид дар мубориза бо гӯён терроризм хеле қулай мебошад. дар байни онҳое ки бо сценарияи мазкур айбдор карда мешаванд, хабарнигори рӯзномаи доғистонии Черновик Абдулмумин Гаджиев ва соҳибкор Кемал Танбиев низ ҳастанд, ки айбҳои ба онҳо пешниҳодшударо комилан рад мекунанд. дар вилояти Лебапи Туркманистон мақомот кормандони давлатиро маҷбур мекунанд, ки китоби ба қарибии нашршудаи президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов асосҳои давлатдории туркманҳоро бихаранд, менависад Азатлик. зимнан китобро танҳо дар чанд дӯкони китобфурӯшии марказии вилоят пайдо кардан мумкин аст. 4 сентябр телевизиони давлатӣ аз нашри китоби нави президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов хабар дод. риоя накардани талаботи мазкур бо хиёнат ба ватан баробар дониста мешавад. арзиши расмии китоб то ҳол маълум нест. тибқи баъзе маълумотҳо арзиши китоб тақрибан 60 манат, яъне $17 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо нархи давлатӣ мебошад. корманди яке аз корхонаҳои маҳаллӣ ба хабарнигорон гуфт, ки китоби нави президентро бо нархи мазкур харидорӣ намудааст. ёдрас мекунем, ки охири моҳи августи соли равон дар мағозаҳои давлатии ноҳияи Фарапи вилояти Лебап сокинон дар баробари орд ва нон маҷбур буданд, ки сурати президентро бо арзиши 20 манат, яъне $57 бо нархи давлатӣ бихаранд. дар он вақт Азатлик хабар дода буд, ки харидорон аз тарси изҳори норозигии худ ба ин шарт розӣ шуданд, зеро кормандони милиса ва амнияти миллӣ дар атрофи мағоза истода назорат мекарданд.
рӯзи душанбеи 14 сентябр Афшин Муқим, сухангӯи Кумитаи оид ба корҳои динӣ назди ҳукумати Тоҷикистон, дар аккаунти худ дар Фейсбук 4 аксро нашр кард, ки дар он ҷамъоварии ҳосил аз тарафи имомхатибҳо сабт шудааст. бо назардошти дастуру супоришҳои сарвари давлат оид ба истифодаи самараноки ҳар як ваҷаб замин, дар замини масҷиди ҷоме ва масҷидҳои панҷвақта зироатҳои гуногуни кишоварзӣ кишт карда шуданд. навишта шудааст дар нашрия: ҳосили ҷамъкардаи имомҳо асосан барои хайрот истифода хоҳад шуд, гуфт Афшин Муқим. الحمدلله از روزی که حتی سردار دولت مراجعت قابل ذکر است که استفاده چهره‌های نمایندگان دین علل خصوص امام خطیبان مساجد در تبلیغ راه سیاسی رژیم حالا در تاجیکستان به یک کار معمولی تبدیل یافته است. مثلا در سال 2018 امام خطیبان 2 مرتبه موظف بودند که برای تماشای نمایشنامه‌های گمراهان و آب و آتش به تئاتر تشریف آورند. در ماه اوگوست همان سال امام خطیبان با مقصد آموختن تاریخ خلق خود به آثارخانه تشریف آوردند. روحانیان باید تاریخ سرزمین خود، فرهنگ قدیمی نیاگان خود را دانند و درک کنند که فهمیدن قانونهای عالم به گذشتگان ما کمک کرده است که از سنجش بسیار جنگ‌ها و دیگرگونی‌های خرابی آور گذرند. زبان و فرهنگ خود را حفظ کنند. آموزش سرچشمه خود برای فهمیدن عنعنه‌ها و اعتقاد خلق‌های دیگر کمک می‌کند، گفته بود در آن وقت افشین مقیم. اینچنین در سال 2018 امام خطیبان برای فروش چیپته‌های کنسرتی شام دوستی با اشتراک سوینچ مومینو و نگینا امانقولو و جانبک مرادوف و دیگر سرایندگان استرادای تاجیکستان و ازبکستان جلب کرده شدند و در منطقه شهر توس امام خطیبان از حساب مبلغ‌هایی که همچون خیرات در مسجدها جمع شده است مجسمه لنین را برقرار کردند. که همگی 4 روزگاه باقی موندگی است. الحمدلله که در یک فضای صلح و امنیت زندگی داریم. تمام احزاب